Рӯзе мегӯяд, ҳазрати Умар назди пайғамбари Худо омад ва шикоят кард: «Ё Расулаллоҳ, ҳазрати Алӣ боиста ки пеш аз ман бар ман салом диҳад, вай бар ман салом намедиҳад, меистад то ман бар вай салом надиҳам, вай бар ман салом намедиҳад. Пайғамбари Худо, Алӣ дар сину сол аз ман хурд аст ку». Расули Акрам мегӯяд, Алиро фарёд кардан: «Алӣ, чаро ту бо Умар дар аввал салом намедиҳӣ?» Ҳазрати Алӣ чӣ гуфтанд? Гуфтанд: «Пайғамбари Худо, дӯст доштум, ки барои Умар насиб бигардад, дӯст доштум, ки ҳамин афъол, ҳамин феъла Умар бар ман анҷом диҳад, то ки он қасрҳои биҳиштиро Умар соҳиб шавад». لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. Тамоми муҳаддис дар ин ҳадис иттифоқанд. Имон.